салом алейкум. Ин зиёратгоҳе дида истодаед, ин дар Туркия мебошад. Ин зиёратгоҳ яъне ки дар ин ҷо гуронда шудааст. Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ аз бузургтарин суханварони адабиёти форсу тоҷик ба ҳисоб мерафт. яъне Ҷалолиддин Балхӣ номаш Муҳаммад, лақабаш Ҷалолиддин мебошад ва ӯ соли 1207 мелодӣ дар шаҳри Балх ба дунё омадааст. падари Ҷалолиддини Румӣ аслан аз қадимтарин маркази тамаддуни халқи тоҷик шаҳри Балх мебошад. Ҷалолиддин Балхӣ қабл аз таъррузи муғул дар синни 14-солагӣ бо падари худ аз ватан ҳиҷрат намуда ба Нишопур, Бағдод, Ҳиҷоз, Сурия ва Осиёи Сағир рафт ва дар Қуния иқомат ихтиёр кард ва аввал ба роҳбарии падари худ Султон Валад дар Куния, сипас дар Ҳалаб ва Димишқ таҳсил намуда, маълумоти нисбат ба он замон мукаммале ба даст овард ва воқеан дар сарчашмаҳо ва таърихномаҳо ба дӯстии Ҷалолиддини Балхӣ ва Шамси Табрезӣ бештар диққат доданд. Масалан, нақл мекунам боре Ҷалолиддин Балхӣ дар сари китобҳо нишаста буд ва қироат мекард. Шамси Табрезӣ вориди хона гардид ва пурсид, ки инҳо чист? Мавлоно гуфт: чизест, ки ту надонӣ. Ҳамон дам ба он китобҳо оташ афтод ва Мавлавӣ пурсид, ки ин чист? Шамс гуфт: чизе, ки ту надонӣ. бинед, ки чӣ қадар мо бузургоне доштем. Ана ин манзилгоҳи ана ҳамин бузургвор Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ аст ва дар баробари ӯ низ дигар бузургон зери ин хок ҳастанд. Аз тамоми гӯшаву канори дунё нафарони таърихро, адабиётро хуб медонанд. вақте ки сафари Туркия мекунанд, сайёҳон ва дигарон ҳатман ана ин манзили бузургворро ҳатман зиёрат мекунанд.